дар панҷумин боҷиҳои ҳамбастагии исломӣ тими ҷудои кишвар хуб дурахшиду як медали нуқраву ду медали биринҷи инфиродӣ ва дар ҳайати даставӣ низ тавонистанд соҳиби медали биринҷӣ бишаванд. Субҳи имрӯз ҷудокорони меҳан таърихи хатсари Истанбул душанбе ба меҳан баргаштанд. ҷудокоронро намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон, роҳбарияти федератсияи ҷудои кишвар, мураббиёну варзишкарон ва падарону модарон гарм пешвоз гирифтанд. баъд аз мусобиқаҳои инфиродӣ даставӣ баргузор гардид. аз сабабе ки як варзишгари мо каме лат бардоштагӣ буд, Сарахонов Муҳаммад Раим, мо 4 нафара хубозмоӣ кардем. бо дигар тимҳо мо аз 1-0 гуштингро шурӯъ мекардем ва хушбахтона мо тими якум давр Сенегалро буридем ва дар даври баромадан ба финалӣ аз тими Озарбойҷон 3-1 мағлуб гаштем ва барои медали биринҷӣ бо паҳлавонони қазоқ қувозмоӣ кардем. 1-0 аллакай мо мағлуб гашта будем, вазни 66 ҳам мағлуб шуд, 2-0 буд ва дар ин ҷо Шодмон Ризоев дар вазни 80 кг ғолиб омад, дар вазни 90 кг Ҷаҳонгир Маҷидов ғолиб омад, 2-2 шуд ва вохирӣ охирон ки ҳалшаванда буд, ман бо паҳлавони қазоқӣ қувозмоӣ карда ӯро мағлуб кардам ва даставӣ сазовори медали биринҷӣ гаштем. Ман бояд қайд кунам ки ин дар таърихи дзюдои кишвар якумин бор шуд ки тими мунтахаби дзюдои кишвар дар мусобиқаи даставӣ соҳиби медали биринҷӣ гардид. хушбахтона мо имрӯз аз панҷумин бозиҳои исломӣ аз ҷумҳурии Туркияи шаҳри Кония баргаштем ва дар ҳамин мусобиқа дар вазни 81 килограмм қувозмоӣ кардам. хушбахтона дар ҳамин мусобиқа сазовори ҷои севум гаштам. бо ҳарифони пурқуввати худ қувозмоӣ кардам. рӯзи хеле сахт барои ман буд ва миннатдории худамро ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва муҳтарам раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ мерасонем ки барои мо дастгириҳои хеле зиёд мекунанд ва ҳаракату меҳнати худамонро зиёд хоҳем кард дар мусобиқаҳои сатҳи ашонбаланди байналмилалӣ, ҳамчунин дар чемпионати ҷаҳон, дар бозиҳои олимпӣ медалҳои хубро, медалҳои тиллоро ба даст орем.